Як хонагаи фурӯшӣ дар Гипразем бо нархи 435 000 сомонӣ. Дӯстони азиз, хотир расо мекунем наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардагианд. Мо худамон нагирифтагием. Акнун мегузорем ба худи хона. Хона дар Гипразем бари деҳқонбозорда ҷойгир мебошад. Доми нав. Як хонага бо масоҳати умумии 36 метри квадратӣ дар 10-ум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. соҳиби хона менависад, хона як тиреза дорад, ремонти нав кардагӣ ягон кас зиндаи кардагӣ нест. Нархи хона 435 000 сомонӣ. Боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд аз номи канали Дом TJ. Барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. Албатта ки дӯстони азиз, дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. Деҳқонбозор, бозори вориси Сомон, якчандта мактабу бохчаи кӯдакона ҳамаш дар наздикии хона ҳаст. Марҳамат. дӯстони азиз, хотир расо мекунем канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. Аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом TJ дар хизмати шумо. Рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид, худо нигаҳбон.